салом дӯстон ва мухлисони ММА ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Дӯстон, тахфифи калон. In либосое ки дар экран мебинед бо тахфифи 50% метавонед фармоиш диҳед. Чунин тахфифҳо дар як сол як бор мешаванд ва инчунин шонсро аз даст надиҳед. Ба сифати либосҳо кафолат медиҳем. худи ҳозир либоси ба таби дилатон оскрин карда дар ватсапи рӯи экран будан нависед то размери худро дарёфт кунед. шуморашон кам дар кам аст. дастсавка ба тамоми Тоҷикистон ва Русия дорем. аввалин мусобиқа UFC дар ин сол Fight Night 249 хоҳад буд ки 12 январ дар Лас-Вегас баргузор мешавад. дар яке аз муҳорибаҳои корти мусобиқа размкори бебухти тоҷик Нуруллоалиев бо Янал Ашмоз аз Исроил ҷой дода шудаанд. рақобат дар вазни сабук баргузор мешавад. дар конторҳои букмейкерӣ бартариро ба Нуруллоалиев медиҳанд. ҳоло бошад мо маълумоти пурраро оиди варзишгарон пешкашатон мекунем. ва як савол дар телеграм-каналамон барои мухлисони ҳақиқии Нуруллоалиев гузоштаем ки силкааш дар комментария ҳаст. даромада ҷавоби худро нависед. Нуруллоалиев соли 1999 дар душанбе таваллуд шудааст. алиевро ба ММА машғулиятҳои муҳорибаҳои озод яъне волная барба овард. алиев моҳи марти соли 2018 дар ММА дар дораи лигаи Samara MMA Federation бо муваффақият баромад карда бар зидди Сергей Маликов бо қарори якҷонаи доварон даст боло гардид. баъдан Нуруллоалиев се ғалабаи пай дар пай ба даст овард ва ба IMC Fight Nights гузард ки дар он нахустин рақобат бо қарори якҷонаи доварон бар Александр Гребнёв ғолиб омад. моҳи сентябри соли 2021 алиев бар зидди Крил Крюков баромад кард. дар ин рақобат низ Нурулло бо қарори якҷонаи доварон пирӯз шуд. моҳи сентябри соли 2022 имкони баромад карданро дар Dana White Contender Series ба даст овард. дар ин мусобиқа Нурулло бо нокаути техникӣ Джош Уикро шикаст дода бо UFC шартнома баст. дар лигаи қавитарини ҷаҳон алиев то ҳол танҳо як рақобат карда ки дар он бо қарори аксари доварон бар Рафаэл Алвес ғолиб шуд. моҳи ноябри соли 2023 ҷарроҳии вазнини зону гузаронид ва аз рақобатҳо ва аз баромад кардан барои муддати дароз монд ва ҳоло ба қафас бармегардад. Янал Ашмоз соли 1995 ба дунё омадааст. рекорди ӯ ба 81 баробар аст. дар UFC аз баҳори соли 2023 баромад мекунад. ӯ 2 ғалаба ва 1 шикаст дорад. ашмозро метавон финишер хонд, аммо бо як огоҳӣ, агар рақиб аз ӯ қавитар набошанд. пеш аз UFC вай одатан рақибонро пеш аз муҳлат шикаст медод. дар айни замон ӯ худро бештар дар стойка нишон медиҳад. мо ба варзишгари тоҷик Нуруллоалиев муваффақиятро таманно карда ба ӯ ғолибият ва аз ҳама асос муҳорибаи беҷароҳатро орзу мекунем. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ хайр дӯстон.